як ҳаракати дигар кунен дастгирӣ кунен, ҷарима ба андозаи 4500 сомонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон баробар ба 64 сомонӣ мебошад. мо аз ширкати Шифофармо ба шумо якчанд дорӯҳои табобатиро тавсия медиҳем. Эпимедиум паста барои қувваи мардро зиёд кардан ва инчунин табобат ва дорӯҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, дорӯҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва инчунин ҳиҷома кардан барои ҳамаи дардҳо. ҳатман ба рақамҳои ширкат занг зада аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. ширкати Шифофармо бародарони тоҷик дар хизмати мо ва шумо мебошанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, навора то охирша тамошо кунен ва лайк мондана ҳатман фаромӯш накунен. Касое ки моро дастгирӣ мекунанд, видеоҳои моро тамошо мекунанд, аз ҳаматон миннатдорам ва комментарияҳои хуби ҳар яки шуморо ман мехонам аз замин то осмон миннатдорам. Ва оиди конкурсам суҳбат мекунем, як ахбороти нава ба маълумоти ҳаматон мерасонем. Бисёри нафарҳо савол метиҳанд ки конкурси шумо кай рӯзи финалаш аниқ мешавад. Ва ман гуфтаним то билетҳои мо ба анҷом нараса, мо рӯзи финала аниқ карда наметонем. Ҳозирашда кам мондагиаи билет, нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегира. Як ҳаракати дигар кунен, дастгирӣ кунен, билетҳо тамом шаванд, рӯзи финала аниқ мекунем. Картаи Сбербанк барои билет харидан. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. Ногуфта намона, ба аксия агар билет бихарен 500 рубл бипартоен, 3 дона билетон метиҳем. 51 дона приз дора, фурсати бурд кардани шумо бениҳоят калон мебошад. чектон наметонен ки дар ин рақамҳои WhatsApp қатъи ном ва фамилиятон роӣ кунен, мо сразу ҷошда билети шуморо равон мекунем. ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон. ахбороти нави мо: таъини ҷарима дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои нақзи меъёрҳои нургузаронӣ дар мошинҳои сиёҳшиша. Парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон ҷарима кардани ронандагонеро ки меъёри нургузарониро ҳангоми сиёҳ кардани шишаи мошинашон нақз мекунанд иҷозат дод. барои нақзи меъёрҳои истифодаи шишаи сиёҳ ва ё пардаҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷарима ба андозаи 4500 сомонӣ муқаррар карда шуд. дар ин бора тағйиру иловаҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Тоҷикистон дар ҷаласаи ахири Маҷлиси миллӣ қабул гардид. Дилшод Раҳмон, узви Маҷлиси миллӣ дар шаҳри Тағйирот гуфт: барои идора намудани воситаи нақлиёт бо шишаи сиёҳу хира ки нургузаронияш бо меъёрҳои муқарраршудаи стандартии давлатӣ мутобиқат намекунанд, ҷарима ба андозаи 70 нишондиҳанда барои ҳисобҳо таъин карда мешавад. маврид ба зикр аст ки феълан як нишондиҳанда барои ҳисобҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон баробар ба 64 сомонӣ мебошад. тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.